Раҳим Продакшн. Эй вое, ай дасти ин мардака чашмомам намебинам. Катям ҷуғош бе ҳоле дор. Ош, ош гуфта, ина ошам тайёр кардам. Омад, гӯштаи дамозаме. Ина омад, мардакҷон. Эй вой, бисмилла беги, беги, бисмилла бук, беги. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ма худхоҳам ки арз биши қанун хӯрдан. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Эй, ма сер, марда. Сери. Беги, ном беги. Серим, серим мегӯй, биги. Ехай, бисмиллоҳи майли, раҳмони беги. раҳим, бисмиллоҳ. Беги, мардакҷон. Бамаза, бамаза. Бамаза шуда, марда? Беги. Беги, мардакҷон, чӣ дорам, беги, беги. Бамаза шуда, як марда. Эй, мне ошро ма худам таъриф мекунам, дига ҳеҷ ка таъриф накард, марда. Ош бамазаву амо мегум, ами қоидаи хӯрданам қоидаи хича дора, ҳар як қоидаи хича, ошпазиам қоидаи хича дора, хӯрданам қоидаи хича дора. Ҳол, мардакҷон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Беги, мардакҷон. Беги, мардак, беги. Чор браз мекунам. Э! Э, чӣ мезанӣ, марда? Чиқа чӣ мезани? Чап-чап, чап-чап наку, одам бори, бихӯ. Намехӯрам. Э, меган, ами сага даса нухри назан, не ки ами маҷбур мекини як нона хӯрданда. Чихелия дили одам Хай, мешура. Э, да ош пеш ба як маза аз хӯрдам. шарманд. Э? Як аз намекини пеш як аз Намехӯрам. шарманда. Бихӯ худада, бихӯ. Бихе ки ба задан ава би. Ман барои хубии худат мегум, дар пеш як дӯсту душманам бод шарманда мекунӣ. О, хушрӯ бихӯ, чалаб чалаб накӣ. Бисмилло бигӯ, шайтон бирон. Э? Э! Э, бо чӣ мезанӣ охи? Ҳам чап-чап, фаш-фаш нака гуфтин, хаб кардам, ҳама пушидим, охи бо мезане. Охи медонӣ чӣ зана? Ҳамун шафшаф чапчапи ту нав акы бо даёдум за. Чӣ? Уф. Кошки ами дар телефон гап заданда мегуфтум, як сурата ақаллан роӣ ки ма бинам, та инак ма намешиносум, ӯ кияй, чияй. Яке бирава ки ягон бачаи дига арӯз кофта иста боша, пеши арӯз арӯзча кофтанӣ биёя, ки дар бари ма бишина, баъд ӯ биёя. Неки зиқ шидам. Ҳавои соф, баҳорам некун, баҳори хуб кард. Садқаш ҳамун одамода, ҳами уболаёхи, ҳами кичик чиги надорам. Аку модай мега бар дабани ҷангал партоша, ябора ба бирай пей корут. Ай ваёхи, э, би ҳами ҷангал да сар метимша. Бира, бира, ризқта хай инҷа миёвӣ. Ака, ай бима чи хай мода шидай, дар кор набудай. Ай, ба худо, ҳамияй чӣ бало! Ира на духтариш маро, на бачакаш, худои набошай. Ай, ба худо, гуноҳ ҳамияй чӣ бало! Хайрият ин набудае. Ҳа, асалҷони ман ҳаминай чи? Ман худ шурӯъ кунам. Хам талхай, нағз мехай, вале ягон алафай савза. Бӯи савза кунам баҳона. Ҳа, бо чӣ? Ҳа, телефон нағзай. Нағз. Рафтам накун. Ҳа, чо кардӣ, асал? Шти? Шумое? О! Телефон кати шумо гап задам? Аҳа, қатима. А, имо дана. Ҳай сурат хитая. Хушрӯ омадаги. А, хушрӯ. А, хушрӯ има? О, хушрӯ. Нағзи дига хуби. Дурусти. Раҳмат. Чо када? Нағз ёхи? Ҳавои тоза. Ту пеш хеле чахчах кине, аки дар телефон одам безе мия, ту пеш мумкин хеле дигара бинем бо пеш одам, одами зинда бо чӣ хела свежий. Хушрӯ. Ман ҳамин қишлоқ духтаро ҳама қафо медава, ягон чаписа намекунам. Ой, тра дидам, маъқул кардам. Хак, манам ничего нестам. Кам тра гириму. Нағзи дига. Чӣ ном доштӣ? Зара. Зараҷон. Номи ман Хушсухан. Бачаки нағзум. Нағз, нағз. Ҳама нағз мебинам. Мегӯянд хали тан хушрӯ буда, не ки ман бачаи хушсуханам. Тоба кардам. Онан хали Ай, куҷо дига ном. ёфтум ма? Дандонош тоба кардам. Худо даҳанша боз кард, ранги крокодила е тоба. Мегӯ чизе гуфтӣ? Не, ҳеч не. Боду ҳавои тоза. Нағза. Чӣ ман бачаи тозаи ман қамала ҳама духтаро афшитма медавам. Мана хушсухан гуфтам, ҳамаш мембрам барои ман. Чӣ да носкиёта якташ дига, якташ дига пӯшиде? Ҳаминам ҳамия дода. Дига надоре? Духтари озмун чӣ буда? Охи духтаро меган ку пеши бача мера аввал айпод нигоҳ мекунад. Айша топа дигоно тара ёд дада. Ин мурғи ту гуфтаси ку мера пар пушт пар кардагим. Фаҳмиде? Ин ҳамина мегӯй. Ман и аҳамият нате ин он хелам. Баъд дига носки надорен дар хонатон охи? Носки? Ҳо, носкиёт ранга аю бо шумо зангирӣ. Духтари озмун чӣ буда ту? Э, ман бо дар хона бо носки дорам. Ба чӣ ба напӯшидӣ? Охи баёам ранги ана миёам. Чӣ? О! Раҳим Продакшн. Э, Сайёраҷон, дига чӣ ҳол дорӣ? Ҳеч не, Зараҷон. Ба худо и ҳосилам и гандума, ба худо и тагилои зарда ки хушрае. О. Бирем ай хонаи момам гаштанда биёем, ягон сурат мегирем дар дарунаша. О, ин сол мегум и гандумо ҳосили хуб мекунам. О, ҳосилои нағз, хай боду ҳавои хушрӯе. Ҳамин Зараҷон, ҳамин қишлоқ бо пахид шад. Ба худои э ҳами дугона ҳами шаҳра таъриф мекунанд, шукни и хелай у хелай дуруғай. Ҳо. Ҳичи ба қишлоқ намебурӯя. Ҳо, ҳо. Қишлоқ бо боду ҳавош дига ира. О, ира дар қишлоқ. шамола, и чиша э. Хай химонда қишлоқ шукарем чӣ хелай охи. Хай, соза Бо ба худо беҳтарин. Бояд хелош новид мекунам, моя қишлоқ шу намекунем. Қишлоқ гов мол дора. Э, одами девона. Беҳтарин на қишлоқ. Ами Гов мол дора, зато ширша мехӯрӣ. О. Мехӯрӣ, бо чӣ? Саҳари рӯз кати дар шаҳр мехези шир. Просто успеть накардам да. Агане Ин ку муҳтарам қош неста? Мара хто медоне, а? Ҳамин зури қишлоқ кия? Зури қишлоқ кия? Муҳтарам Қати ки қош шумо? неста? Қати магам нест, молодец. Ай, просто ман унҷа ку надидам да, успеть накардам. Гарри нишон Ҳа, мекардам. муҳтарам қош. А, чо каде? Ҷан духтарако, хубе нағзе. Давай, брачко, ай пай ко. Ягон корборчи свисток каше, фаҳмиде? Давай. Ҳа, кай қош? Чо каде? Тенҷе? Ҳеч не, бачаҳо қати қадар дидир кадеста будам. Э, бачаи чишмои шумо чӣ ба каб кабуд шуда тенҷе? Задан та ягон ҷода. Кабуди ба чӣ да? О, задан та. Не, а, э, зури қишлоқ кия? Ту охи? Ман нахо зури қишлоқ абзанам ба. Хабар назадиам та. Ба Не, чо кадан та? Сайёраҷон, оли мара гӯш кӣ, ба фикрам гурдот хунукӣ дорад. Воспаление дора. Ай, воспалениям чим сиё мешава? О, О, каб кабуд меша Ари чишм. суи воспаление? Не, не ки ай ма суи воспаление нест, тамоман ай суи воспаление ма гирдон тамоман дар нама. Ягон зур гирдаш дар мекуна, а? Не, не, не. Не, ба, гирдаш ай, зур дар чӣ намекуна. охи? Не, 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 яри гирдаш даги диге тамоман дига ке хешдаги. Чӣ гап шида хай? Чӣ хали шид ку нақл кӣ? Чӣ хеле шид? Медоне хаки шумо бегуна нест. Ҳамин ма ҳамин бозор рафтам, ҳамин ор пор гуфтан қимат мешава. Очирад истодам, ҳамин савдогаро дар қишлоқ орда қимат карданд. Зури қишлоқ кия? Ҳам зури қишлоқ ки ман бошам, гуфтам, ман мерам, решать мекунам. И савдогаро орда қимат карда, гуфтан: «Ака, хай, ака, чӣ зури мекунӣ? Орда бозор қимат чида, бирай боло, кора решать ки». Задум, рафтам бозор. Баъд ҳамин савдогаро очирад наметавонанд, савдогарои хидмат. Задан таба? Э, не, гирда мекунад. Зур, зур кия охи? А гӯш ка, ки зур ки боша, мара намезана. Баъд ҳамин савдогаро очирада буданд, магазинчо ай ҳар ноҳияҳои судаги, ай хидмона гирда надодиям. Баъд ман рафтам, ҳам дисяча ис кардам, фаҳмидӣ? Баъд ҳам ис кардам, пештар гузаштам, беочирад пеш гузаштам. Ҳамин я ҳеҳу ҳеҳи шид, як свето мурд. Задан та? Ҳамин свето мурд, назадан, ҳамин свето мурд, хестум, гирдоам дар када.